шавҳари ман нав зани ба дилашро ёфт гирифт. зани аввалаи шавҳарам чиркинак аст. вай вапше ҳамхе занаки ифлос аст ки тамоман шавҳари ман ӯро дӯст намедорад. яъне ин гапҳои як хонуме аст ки дар зери яке аз ҳамин рилсҳои ман дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамхел навиштагӣ аст. дар он ҷо гап дар сари занҳои дуюму маъшуқҳо ҳамхел чизо мерафт ва вай хеле нороҳат шуд аз ин ки гӯё ман муқобили занҳои дуюм бошам, вале дар асл чунин нест. якум ин ки ман муқобили занҳои дуюм нестам. ин зиндагии шахсии шумо аст ва ҳеҷ кас ҳатто равоншиносам ҳақ надорад ки ба зиндагии шахсии шумо дахолат кунад. хуб, ва дигар масъала ҳамин аст ки шумо вақте ки зани дуюм мешавед, фикр накунед ки дар зиндагии аввалаи ин мард меҳру муҳаббат нест. ва вақте ки дар аввал вақте ки шуморо мегиранд, ҳама масалан гӯем ки медови месяц, гулу падаркаву ин ҳама шириниҳо, вақте ки инҳо тамом мешавад, ин занҳои дуюм аксараш мебинанд ки ин мард зани якумашро дӯст медорад. бо ӯ маслиҳат мекунад, бо ӯ гӯем ки саёҳат меравад, бо ӯам вақт мегузорад ва анам ин ҷо шурӯъ мешавад зиндагии талхи зани дуюм. барои он ки дар аввал вай ба ҳамин фикрҳо гӯем ки хонадор шудагӣ буд ки гӯё ки дар зиндагии аввалаи ин мард ҳама чи хеле бад аст. лекин не, ҳатто вақте ки медови месяц ки гузашт, зан дигар тоқат надорад, зани дуюм, ва зиндагиаш хеле мушкил мешавад аз ҳисоби рашки зиёдаш. бисёр вақтҳо ҳатто занҳои аввал рашк намекунанд инқадаре ки зани дуюм рашк мекунад. аз ҳисоби назорат куллан зиндагии худашро фаромӯш мекунад. инқадар рашк мекунад, инқадар таҳти назорат қарор мегирад ин мардро ки ин мард аз ҳамин зани дуюм гурезон мешавад. барои ҳамин баъзе оилаҳои ҳамин занҳои дуюм баъд аз як муддат вайрон мешаванд, аз ҳамин ҳисобе ки ҳамун занҳои дуюм тайёр набуданд ба чунин асли воқеа. яъне онҳо ҳамхел фикр мекарданд ки ҳамеша ҳамхел падаркаю гулу дӯсториҳову ҳамхел чизҳо мемонад ва ин гапи мард ки гуфтагӣ аст ки зани якумро дӯст намедораму вай касале аст, ин ҳамаш гӯё ки рост бошад, дар асл хеле нест. ҳолатҳое мешавад ки занҳои дуюм ба занҳои якум занг мезананд, мегӯянд агар ҳоли ман гӯям туро сар медиҳанд, зиндагии ту аз ман вобастагӣ дорад, яъне хеле гапҳои қабеҳ гап мезананд, ҷангу ҷанҷолҳо мекунанд, гӯё ки онҳо зани якум бошанд. не, инро қабул кунед ба унвони азиз ки шумо ба оилае омадед ки аллакай дар он ҷо буд. ин мард як оилаи худашро дорад. агар ин мард мехост ки танҳо бо шумо бошад, бо зани аввалаш ҷудо мешуд. лекин не, бо зани аввалаш ҷудо нашуд. пас дар он ҷо меҳру муҳаббат ҳаст, бовар кунед. дар он ҷо ҳамхобагӣ ҳаст, бовар кунед. планҳои зиндагӣ аст, вақтгузаронӣ аст. инро қабул кунед, занҳои азизи зани дуюм шудаед ва он вақт метавонед ки шумо зиндагии худ дошта бошед. яъне шумо дигар намеҷангед бо зани аввал, фақат рӯи худатон ва рӯи муносибатҳои худатон бо шавҳар кор мекунед. на ин ки зиндагиатонро ба майдони муҳорибат, ҷанг бо зани аввал табдил медиҳед. шумо чӣ фикр доред? дар зери ин видео бинависед. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.